расман муҳорибаи унвонӣ дар якду финали гран-при вазни 57 килограмми ACA байни чемпион Қурбон Гаджиев бо рекорди 19-3 ва Довталаб Аъзам Ғафуров бо рекорди 15-3 рӯзи 16 август дар турнири ACA 178 дар Москва. Бояд гуфт ки ғолиби ин муҳориба ба финал мебарояд ва бо Азамат Пушуков барои $1 миллион муҳориба мегузаронад. ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. шаби гузашта хабар баромад ки комиссияи атлетикии Невада Арманд Царукянро бо миқдори $25000 ҷарима ва 9 моҳ аз ҷангҳо дисквалификатсия карданд барои задани мухлис дар вақти баромадан ба муҳориба зидди Чарлз Оливейра дар турнири UFC 300. дисквалификатсия Армандро аз 9 моҳ то 6 моҳ кам карда метавонанд агар ки Арманд барои онҳо навор оиди зӯроварӣ сабт кунад. ва менеҷери Арманд Саяд Абдураҳмонов гуфт ки Арманд чунин навор мекунад то ин ки дисквалификатсия ӯро кам кунанду ӯ моҳи октябр зидди Ислам Махачев муҳориба гузаронида тавонад. ва дӯстон, баъди баромадани ин хабар сомонаҳои машҳури хориҷӣ ба мухлисон савол доданд ки агар раваду то моҳи октябр дисквалификатсия Арманд тамом нашавад, пас ки рақиби навбатӣ Махачев шуда метавонад? Чарлз Оливейра, Матеуш Гамрот ё ин ки Ҷастин Гейҷи? лекин агар Арманд навор кунаду дисквалификатсия ӯро аз 9 то 6 моҳ кам кунанд, пас реванши ӯро зидди Махачев ташкил карда метавонанд. рӯзҳои истироҳатӣ гузашта байни мухлисони тоҷик ва ҷангвари пешинаи UFC Альберт Дураев муноқиша шуд. ҳамаи кор аз он оғоз шуд ки баъди ғалабаи Филиппе Лима дар муҳориба зидди Муҳаммад Наимов, Дураев дар поёни навори ғалабаи Филиппе навишт ки ин бача хеле хуб аст ва мухлисони тоҷик ба ӯ ҳар гуна таҳқир ва суханҳо гуфтанд. ва баъд Альберт ба мухлисони тоҷик ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: бачаҳо, маро лаънат гуфтан дар кор нест, нашитобед. ман танҳо ки бо ӯ аз як моҳ зиёд дар як зал тамрин кардагиам. ӯ барои ман на дӯст ва на бародар аст. ман танҳо медонам ки ин ҷангвар дар кадом сатҳ аст. албатта ки ман барои бародарони худамон мухлисӣ мекунам, на танҳо имрӯз, балки ҳамеша. барои Муҳаммад ҳамаи чиз дар пеш аст. иншааллоҳ ӯ боз ҳам хубтар бармегардад, навиштааст Дураев. дӯстон, чанд соат пеш варзигари маъруфи тоҷик Муин Ғафуров навор карда ба ҳамаи мухлисони худ изҳори миннатдорӣ расон. биёед якҷоя тамошо мекунем. салому алайкум барои халқи тоҷик. аллоҳ ҳаматонро нигаҳбон боша. ҳазор раҳмат калом барои як мо мақсад дуо карде, моро дастгирӣ карде. худованд шуморо ҳама вақт хирсанд гардонад. як бори дига ҳазор раҳмати калон. кадоме ки атвет надодем бахшиш. ҳазор раҳмат барои дастгириётон. хотиррасон мекунем ки Муин Ғафуров дар UFC 3 муҳориба гузаронидааст. 2 бох ва 1 ғалаба дорад ва аз рӯи шартнома бо UFC ӯ боз як муҳорибаи дигар дорад. мо ба Муин Ғафуров бурдборӣ хоҳонем ва муҳорибаи навбатии ӯро бесаброна интизор хоҳем шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.